омаден ҳама каса ба канали ман. имрӯз дӯстони азиз ҳавлӣ рафтистем. Як рӯзи ман аз ҳавлӣ мешавам. Давоми зодрӯз момаш дар ҳавлӣ мегзаронем. Гуфта кам хидмон ба хидмон мешинем. Бу камкамам хел борон сар кардак. Ҳавоя хушрӯ шуда. Табиата бинен беҳад зебо. Ҳама сабзазор. ҳавасат мекунад боду ҳаво тоза. Инам хел дӯстони азиз роҳа пеш гирифтем рафтистем. Бо мо бошен. Як рӯзи ма дар ҳавлӣ мегзара. То охири навора ҳамроҳи ма бошен. Аллакай қариб расидагием аз корвон, бозори корвон поёнай. Хела поёнай. ҳавлӣ хуштоманмай иҷа заправка кардистем. Давом метем раҳа. Раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириҳотон, барои бениҳоят табрикотҳое ки барои фарзанди ма карден. ҳазор раҳмати калон. Худованд аз шумо розӣ бошад. раҳмат барои дастгириҳое ки мекунен, лайк мемонен. Лекин беҳад лайк камай ҳозирашда. Кадоме ки нав канали мо даромадестай, аввал обуна шавен, баъд лайк бимонен. Лайкаку бимонен. Просмотр бисёраи лайк камай. Духтаро куя ҳаракат кунен. духтаро шумода мефора ки кор кунен, маблағи иловагӣ дошта бошен. Анами хел кора ма барои шумо тавсия медиҳам. шумо ҳам кор кунен, соҳиби маблағи худ шавен, соҳиби анам хел тӯҳфаҳои тиловорӣ шавен. Агар кора ки нағз пеш бурден, соҳиби анами хел тӯҳфаҳои беҳтарин мешавен дар ширкати Фаберлик. Фаберлик беҳтаринай духтаро. Кадоме ки намедона ина дароен номерора мемонам. Аз наставники беҳтарин ҳама маълумоти пурраро бигирен. Бо бисёртар барои шумо маълумота доранд, мефаҳмонанд, кора пеш мебарен. духтаро аввал бупурсен, аввал омӯзен кора, баъд кора сар кунен. ҳама нозукиёша ҳамин наставник барои шумо мефаҳмонад. Наставники нағз боша, шуморам бо ҳамроҳи худаш анам хел ба қуллаҳои баланд мебара. чӣ хеле ки худаш ҳозир директор шудагӣ, шумодам ёрдам мекунад, соҳиби анам хел тӯҳфаҳои беҳтарин мешавен. номерошонда муроҷиат кунен, боз пурратар барои шумо кора мефаҳмонанд. ина духтаро ғураи олуай ам туршаки бачайку амуай олуай и дарахтои ҳавли хуштоману. ина мо омадем ҳози нонпазия. ирӯз борон бурда. ина чакдони мо болош кушодаге. хонаи ҳамсояда мепасем. гули лола тандири чироға қати задестай. борон я ҳаво кушоду бо ҳавора бинен чихе абр шуд омадаанда кушодагӣ бу қағура рехта и ай борони сахтай жола борида бошира бинен ҳама ғуро рехта ғураи нами олуай и труши бади хушрӯай чем ғураи зардолура заминода ҳама ғура агаро нуна лолаи тандири чироғака гулои лола ҳавои баҳоридаи тандир. мо гуфтем ирӯз ака ҳаво мекуна ки хариште. инҷа малина шинондагиан малина буд. и ҳавлида хела набуданд дӯстони азиз. ҳоли хушрӯ парядка нест. яха борон свето мембра ҳолиам шаво рӯзона ҳаста шаво мембра кӯдаки майда ки доранд шаҳр давестанд шанбида. дӯстони азиз рафтестам хонаи ҳамсоя. уҷада нон мепазем. чакдони ваё болош маҳкамай. аймо чакдонмон дар он дабуд маҳкам буд. баъд безеб шуд бо бернӣ кадан тобистонда. ака зимистонда ки набуда пару надошта. на духтари ман омадеста. хай духтари ҳеварам хона ҳамсоя дапазем. хай сабзора бинен хушрӯгира бинен духтаро. чихе ма ира навор накунам. дарахти гелосай не аллакай камта розвичааш дай гелосо. инаи пеши хона да гуло боша хушрӯ буда. инаи гулои садбарга ҳоли набромадаи хали ҳаво гарм шавад. ки ҳафта ҳамаш фақат боронӣ буд. ина ёш бромадестара чӣ хушрӯи бромаданаш. и влог ака влоги чӣ мешава ами чиста деҳотӣ. инаишабне чӣ хушрӯ бо борон сар кард. дарахтои хушрӯм пеши ҳавлида кида мефурам хали боша мада нағз мебинем. ҳавли дошта бошанам хали гулои садбар броя бо цветиш хушрӯ будай оранжевый иш сирха
бо борона бинед духтаро чӣ саркард инамҷа бо вай ай корвон болотар ай духтаро пеши мошин бозор да наздикай инай хали бо чӣ даштай пеш нарам хай борона инай халиё инам хона медуромӯзи чӣ мекунем нон мебандем қанонои чакдонӣ пазем барем хона ҳам ябора ирӯзи ма як рӯзи ма дар амҷа мегзарам ан иншоалло то охира навор карда барои шумо мепартом مرحبا يا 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 مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق النور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا повар мардакай шавҳарам тайёр кардистай ошои ба маза мекуна ҳавлида гуфтхудам мекунам инам як борон мебора бо бас мекуна инам хали оз борон наборидистай беринда кадистай оши алоби беҳтарин ош мешава мо нонора пухтем кулча ҳам нон буд ҳам кулча ҳам фатир буд се пушт буд пухта қатъизани ҳеварам овардем иҷада ака ошажда дорем бо салат кардем рӯзи одихӣ буд я тортиш гирифтем элзара бисёри баъд элзара нағз медид гуфтем биё ҳамо элза бигиремша мада ягон хел торт не фақат элза кунен гуфт ки зодри зайнабҷон чанд рӯз ба фикр меша давом метия оли момаи дигариш гуфт хонаи ма бия марам ден ражденияш мекунам ака гуфтем мо зодрӯз хеле зодрӯзи калон намекунем ман худам ҳаваси зодрӯз надорам рости гап духтаро мефурам ки ҳамон кӯдака хирсанг кунам да ҳамин ки ҷое мега ҳамонҷа бибарамаш чизе мефураш бигиримаш ихе зодрӯз қайдкунира нағз намебинем акиҷа сарҷамъ ки ҳама каса мештем ҳамин хел ба як баҳонаи ҳами ҳамамон шиштем ҷамъ шудем бо ҳавлида чӣ хела чанқа зимистонда намерафтем ҳавлӣ боду ҳаво шози хушрӯ баҳорӣ ҳама табиаташ зебо якҷоя шиштем оши аловӣ беҳад бамаза мешавад духтаро кадоме ки дар ғарибия ба фикрам бениҳоят ёд кардагия ман худам дар плита мекунам бо ба ҳар ҳол нағз мебинам аловира ҷа салати оливия кардем қашама кардем қашами даст ба даст кардем салатшам кардем обични барои ош кардем салатиш помидор бодринг пиёз баъд инаҳа торт яҷа кӯдако шиштагиян ака ҳамара вай неста иҷозат нест ки ман ҳамара навор кунам партом духтаро ҷада кӯдако настартан ҳамашта дорам тортакай мебарем кӯдакода на ош интересняй на салат на дигачи фақат торт мина баъд и болошда вафилни хали рисункай можнайда хӯрданаш сидобняй ман бисёр вақт хали наклейка мекардам вай
коғазӣ буд. Ай ҳози сидоб не ҳай буридем будакода ба мазаҳак торти три пятёрка гирифтем. Ай три пятёрка хали кремаш безеб набуд. Яхе торто чӣ хела ай ҳозир мехарӣ пури ним хали ваю буромадай кондитеро буромадай хелиш кремаш дилалай безебай и ба маза буд. Хай торти нағз буд. Аллакай бегаҳ шуда ина шом мешава. Мо пешаи шом рак кардем, буромадем рафтестем хона. Борон бас шуди вақт дами то абета борон борид, то саат 2 борон борид, ба дига наборид. Подписчикои нав меомадагиҳо савол метиҳанд барои чанд фарзанд дорен. Ман як видеора барои ҳамин маълумот дар бораи худам навистагиам. Агар ки маълумот бештар бихоҳед, ҳамун видеора дароин тамошо кунед. Ман бисёр худам дар маълумот ман ҳам як видео кардагиам ки подписчикои нав дахай всё равно любой одам ки дар канали як аз дига дуромад интересниш мешава ки кияй чие ай куҷоҳай. Фарзанд мепурсен чанд фарзанд дорем? Ман 3 фарзанд дорам дӯстони азиз. Як бачаву духтар дорам. Ба духтари калони та нишон наметии меган вай да намефурох видео да нишонаш дим барои ки калон шудагиай аллакай 12 сола шуд. Духтари хали изокашай намехоҳа аз Зайнаб ҷон хали духтари висёли айм кӯдакиш мехост ки дар видео боша. Лекин видеои пешина ма тамошо кунед ҳаст ай духтари калони ман. Қай ки ҳавас ки надорам ман ҳам нишонаш наметиҳам. Хай ҳамира худаш қабул кардагиай. Хай бачаам ҳам калон шудагиай умуман ӯда намефура интернет да нишонаш тӣ. Барои ҳами ҳам майдаака нишон метиҳам. Ҳозир 18 майдаак монам 9 сола шуд. Ҳами 3 фарзанд дорам духтаро. Инам хе бо савол боша чизе ҳастай комментария нависен. Иншолло ҷавоб то метиҳам. Румтура мегӯен. Румтурам мекунам. Просто ма иҷода 1-2 чӣ буд ами хонара перегородка буд. Ман перегородкаро карда будам. Боз инаи ҳаво гарм шудестай ман гуфтам ки 1-2 кори дигаам мондагиада ҳамоша бикунам баъд ман шуморо нишон медиҳам хонара. Айсоби ки хона тангай духтаро. Ман бисёр чизам ҳамин хонада ҳастай. Вақте моз ман нишон метиҳам румтурда мегӯен э хонатон пури ҳарче барои ки ман бисёри баъд чиз дорам. Ҳам либос бисёр дорам. Ҳам хали хай одам зиндаӣ кунам ҳамаи чӣ дора. Ҳамора ма гарм шудестай вай мекунам. Ай хона ҳамаша мебурорам. Ба шумо дар румтур мекунам нишон метиҳам. Ҳоли интизор бошен румтур мешава. Иҷода мушинг ма вай кардам ҷӯшондам. Ҳозир сезона шудай ҳавасам кадак зелёни горошикайку ҳамоай гирифтам ҷӯшондам намақ қатӣ ба маза шуд. Духтаро дар шаби шакароб кардам. Ҳозир қуртоб мегуфтам. Шакароб кардам. Худам то қайим ҳамаи кӯдако қатӣ мардак чӣ рафтагиян. Хонаи хуштоманам. Ҳамиҷа будан хуштоманам як ҷоя рафтан. Ман хамир кардагӣ будам, фатир кардагӣ будам. Гуфтам хай бупазам дер мешудак. Ба гуфтам хай намерам ирӯз. Нарафтам. Нами фатироро пухтам яке ҳавасам кард шакароб дагани хомшурбо доштам. Чӣ хелам шакароб хӯроки миллии худмона беҳад чанд қай бихӯрем бо ҳам тез мекунем ша. Гирифтем на рӯғани зағир тайёр кардам. Ака оли ман ҳами қара намехӯрам. Ака намеха бисёр кардам. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.